салом дӯстон, номам Садӣ ва ин Забономуз аст. Имрӯз мо дар рубрикаи фарқаш чӣ фарқ байни се калимаи ба ҳам бисёр ҳам монанд, ҳам дар навишт ва ҳам дар талаффуз quit, quiet ва quietро меомӯзем. калимаи quit якум калима quit дар забони тоҷикӣ ҳамчун аз кор рафтан ё аз кор баромадан тарҷума мешавад. ин феъл аст. I will quit my job after a year. ман як сол пас корамро бас мекунам. ин ки she will quit her job after she gets married. вақте ки вай ба шоҳар мебарояд, вай корашро бас мекунад, яъне тарки кор мекунад. ё ин ки no one knew that he is going to quit his job. ягон кас намедонист ки вай аз кор рафтанист. ва калимаи дигар quite дар забони тоҷикӣ ҳамчун ба андозаи кофӣ тарҷума мешавад. Масалан, this bread is quite well. I never ate the tastiest bread like this. ин нон бисёр бомаза аст, яъне ба андозаи кофӣ бомаза аст ва ман ҳеҷ гоҳ ба монанди ин нони бомаза нахӯрда будам. ё ин ки she is quite lovely girl. вай бисёр духтари дӯстдоштанист, бисёр духтари хуб аст. This place is quite quiet. ин ҷо ба андозаи кофӣ ором аст. ва калимаи сеюм quiet, яъне quiet. ин дар забони тоҷикӣ ором тарҷума мешавад. Масалан, she asked the boys to quit their job or to play quiet. вай аз писарон хоҳиш кард ки бозиашонро ё бас кунанд, ба этмом расонанд, ё ин ки оромона бозӣ кунанд. I need a quiet place to have a rest. барои ман як ҷои ором дар кор аст ки истироҳат кунам. You are too loud. Be quiet. шумо бисёр серғавғоед, ором бошед, яъне паст гап занед. I like to read the paper in a quiet Sunday morning. ман дар рӯзҳои ороми якшанбе дӯст медорам китоб хонам ё ин ки газет хонам. Paper ба мони газет ё ин ки китоб. ва дӯстон, як бори дигар такрор мекунем. Quit ин бас кардани ягон амал, қатъ кардани ягон амал ё ин ки аз кор хориҷ шудан. Quiet ба андозаи кофӣ ва quiet ором тарҷума мешавад дар забони тоҷикӣ. ва агар ин калимаҳо ба шумо фаҳмо бошанд ва мо ба шумо фаҳмода тонем, ба ин пост лайк гузоред ва онро ба дӯстони худ шеэр кунед. Окей, то бозид, то дарсҳои оянда. Бай.